ҷаласаи гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки ба хотири гузарониндани корҳои фаҳмондадиҳии миёни аҳолӣ доир ба риояи гигиенаи шахсӣ, фосилаи иҷтимоӣ ва истифодаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ташкил шудааст, ҳамарӯза бо иштироки намояндагони сохторҳои гуногуни шаҳрӣ доир мегардад. Нафарони зиёде ҳастанд, ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениқоб гашту гузор намуда, ҳаёти худу атрофиёнро дар хатар мегузоранд. аз ин рӯ ҷонокунӣ корҳои тарғиботии миёни аҳолӣ дар ин ҷаласа таъкид гардид. ҳамзамон дар асоси дастури мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҷаласа кормандону мутахассисони муассисаи давлатии маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар шаҳри Душанбе ворид карда шуда, ҳамарӯза фаъолияти ошхонаву тарабхона, сартарошхонаву кошонаи ҳусн ва дигар марказҳои савдо санҷида мешаванд. дар ҳолати риояи нодурусти ҳолати санитарӣ аз ҷониби масъулин чораҷӯӣ карда мешаванд. ҳамарӯза тариқ василати ахбори омад садои шумо тамоми мардам ба ҳамин бай хати дастури спортҳои ситоди ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе бе ниқоб мувоҷиҳатӣ гаштанд қатъиян манъ аст. бародари азиз, аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Сино шабонарӯзи гузашта корҳои тарғиботӣ дар чанде аз марказҳои интернетӣ ва бозиҳои компютерӣ баргузор шуд. зимни боздид аз ин марказҳо аён гардид, ки ҳолати санитарӣ дар аксарияти ин маконҳо ба таври ҳатмӣ риоя карда намешавад. ҳамзамон дар ин шом гурӯҳи корӣ аз марказҳои савдо низ дидан карданд. маълум шуд, ки масофаи ҷамъиятӣ дар ин марказҳо риоя карда намешавад ва ҳамчунин харидорон низ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода наменамуданд. ба онҳо гурӯҳи корӣ тавсияҳои мутахассисонро пешниҳод намуда таъкид намуданд, ки дар маконҳои сераҳолӣ ҳатман аз ниқобҳои тиббӣ истифода баранд. имрӯзҳо гурӯҳе аз сокинон мушоҳида карда мешавад, ки ҳангоми гаштугузори шабона дар кӯчаву хиёбонҳо аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода наменамоянд, ки эҳтимоли интиқоли бемориҳои сироятӣ аз як шахс ба шахси дигар мегардад. нақлиёти ҷамъиятии мусофирбар низ дар ин шом мавриди боздиди гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Сино қарор гирифта, ба нафароне, ки бериояи масофаи ҷамъиятӣ ва бениқоб дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ қарор доштанд, маслиҳатҳо дода шуд. зимни наврбардорӣ аён гардид, ки сокинон ҳангоми мушоҳидаи гурӯҳи корӣ ниқобҳои муҳофизатиро аз ҷайбҳо ва ҷуздонҳои худ бароварда ба рӯй мекашанд, ки тибқи иттилои мутахассисони соҳаи тандурустӣ гузоштани ниқоб дар ҷайб ва ҷуздон қатъиян манъ буда, ниқобҳои муҳофизатии яккаратта бояд пас аз 2 соати истифодабарӣ ба партов партофта шавад ва ниқобҳои бисёркаратаро бошад метавонанд дар халтачаҳои полиэтиленӣ нигоҳ доранд ва маротибаи дуюм онро пеш аз истифода бурдан безарар гардонида баъдан истифода баранд. дар асоси маълумоти гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе то санаи 26 июн бо наздики 100 000 нафар сокинон суҳбатҳои инфиродӣ гузаронда шуда, ба зиёда аз 36 000 нафар ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ тақсим карда шуд. аксарияти нафароне, ки бениқоб вориди шаҳри Душанбе мегарданд, сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи марказ мебошанд.